диққат карда ин асрори бизнеси именно гармхона. Дуюм чизе ки сорте ки шумо мегиред, мана мисол ман 4 сорт кориштам, 4 сорт кориштаги будам. Як сорташ нигоҳ кунам, ҳамон мо ҳисоб мекардем, ҳамон як сотиқаш ё ки ҳамон ду қаторчаша нигоҳ карда медидам, ҳамон ду қатор бинам ё ду қатор ҳамон вай ҳосил ҷамъ карда мебарон. Як сорташ тедага ҳамин ду қатор 200-210 кило метиҳад ҳар як чинак ба. А дигараш бинам 300-350 кило дода истода. Бо якти дигаша бинам 100 килом кам дода истодааст. Нигоҳ кунед. Нархаш ки қариб ки ҳамаш як. Бозор мебарорад, помидор гуфта помидор мефурӯшад. Фаҳмидед, а? Баъзе сорте ҳаст ки кило зиёд метиҳад, баъзе сорте ҳаст ки кило кам метиҳад. Барои ҳамон шумо аввал вақте ки ҳамон кора сар мекунед, агрономи бақувват ёфтантун дар кор. Агроном ин одами асосӣ ҳаст дар ҳамин соҳа. Агроном одами асосӣ. Не ки вай одами буданаш дар кор ки таҷрибаи хуб дошта боша, шумо беёрдам кунед аз вақти ҳамин тухма уже вибор карда шинондан, аз тухма ҳамин тайла карда шинондан, а ҳамон вақт вай агроном шумо бояд ёрдам кунад ки ҳамон тухм нағз бурояд, дуруст шавад, наҳоле хуб шавад, ба ва шинонеду ҳосили хуб гирифтан тавонед. Агроном ин одами асосӣ ҳаст дар инҷо. Значит, ман чӣ гуфтам? Агроном кадри асосӣ, бо чӣ гуфтем? Сорт баъд беҳад диққат кунед. Агар сорт ба шумо хато кардед, даромадатон кам мешавад, просто беҳад даромади кам мегиред. Даромадатон кам мешавад. Чорум чикор кардантун дар кор барое ки ин бизнеса нағз фаҳмед. Расходи асосие ки дар ин бизнес ҳаст, ин ангишт. Мисол баъзе давлатҳо ба агар свет қати гарм кунад, расходи асосиш светай. Ман мисол Степногорск дига ҷо ки ман рафтам, вао свет қатӣ мекард. Ман дида будам, ҳамин нигоҳ кунам статья расходаш, ман пурсида будам. Ман гуфтам рафиқам ки ман биёр отчётуто бинам статья расходу ваёша. Нигоҳ карда будам 54% расходаш, статья расходаш ҳамин вай буд. Фақат ҳамин свет буд. А хто мо бошад расходи асоси мо? Кумур. ҳаво хунук ки мешавад, дар як шаб 2 тонн месӯзед, 3 тонн месӯзед. То 7 тонна кумура мо дар як шаб сӯхтагӣ ҳастем, аз сабаби ки шабҳое ки сахт хунук мешавад, шумо ҳамон шабҳои хунук ба хеле карда ҳамон температура як хел доштанатун дар кор. Агар ки ҳамин гармия як хел доштан натавонед, мисол гӯем аз ҳамон миқдори муайяне ки дода мешавад, аз мисол поён нашавад ки яке поён шуд, меҳнати яксолатон месӯзад, барбод мехӯрад меҳнати яксолатон. Баъд вай пули хароҷоти шумо бисёр кардагӣ, вай хароҷота гирифтан қиин меша шумо. Ана расходи асосӣ чӣ гуфтам ман шумо ба? Ин сӯзишворе. Ҳамин сӯзишворе расходи асосӣ аст барои ҳама қадар коре кардантун дар кор ки як хел температура дошта истед. Барои ки як хел температура дошта истед, панҷум чиза фаҳмидан дар кор. Дутта котелни буданаш дар кор. Чиба ки якташага ки аз кор бураду ё ки сӯзаду ё ки ягон вайрон шавада ки дуюм котелне ки доре шумо спасад мекунад ҳамин вақти хунукӣ бад ба ё вақти мушкиле ба. Агар ки шумо як котелне дошта бошеду худо накунад ҳаваи вайрон шуда монад, ҳамин бизнесатон банкрот мешед шумо. Барои ҳама қадар беҳад ин як чизи асосӣ, як чизи зарури ин чи анамон вақте ки котелне мекунед, ҳамон котелне ки мекунед, баъзе котелниҳо ҳаст ки бисёр месӯзад, не ки нағз гармӣ наметиҳад. Бисёр месӯзад, не ки нағз гармии хуб додан наметавонад. Барои ҳамон шумо чӣ кор кардантун дар кор? Шашум чӣ хеле сохтантун дар кор? Шумо бояд бригадира ёбед. Бригадира ёбед ки ҳамин бригади бақуввата ёбед ки ҳамин кора таҷрибаи корӣ дораду ҳамин кора кардагӣ ҳаст. Ман пеш аз оне ки ина созам 10 бригада ба қадиб муроҷиат кардагӣ. Аз 10 ҳамин якта одама вибират кардам, якта одама ҳамон одам даъват кардам ки ҳамина сохта тияд. нархи коришонам қиматай. Нархи кори ҳамин вақте ки ман дига як чанда бригада буд, як команда пурсидам $30,000 гуфт. Якти дига команда пурсидам гуфт ки ҳамин бригадире ки ман даъват кардам $60,000 гуфт. Барои сохтани ҳамин чиза сохта дуруст карда, аввал болош ба истода контрол карда сохта додан. Баъд ман диққат карда истодаму фикр карда буромадам ки чӣ хел кунам ки расхода камтатар кунам. Ман чӣ кор кардам? Ман даъват кардам ҳамон руководителе ки ман ба гуфта буд ки командаш ки 60,000 ба карда метиҳам, чӣ ки ман дидам ки ҳамон кардагиҳо ҳаваи ман ба сахт маъқул шуд.
маҳва даъват кардам, гуфтам ки ту метуне ки ман туба $10,000 тиям, ту просто роҳбарӣ кун, ман дигар команда гирам. аввале не гуфт, не ки хотиртон бой ман дигар команда ёфта будам 30,000 ба. аввале одам не гуфт, не ки баъд гуфт ки 15,000 тиет, гуфт майлаш. обшам 12,000 ба гап занон кардем, 12,000 ман додам, ин одам роҳбарӣ кард, ана дигар команда 30,000 ба омад сохт. обшам ман ба 42,000 ба кардам. ин кораша гуфта истодиам ман, кораша фақат. ман ба чӣ фаҳмонда истодиам шумо ки вақте ки шумо во мехӯред ки профессионал нархи баланд мегӯд, шумо натарсед, лӯши профессионала кор багиред, чем одами оддӣ. фақат профессионал ёрдам мекунад шумо бизнеси хуб сохтан ба. одами вай қати кор накунед, нопрофессионал қати. чӣ ба ки агар ки ҳамин мутахассис ганда қати мутахассис набошад, ҳаме пулатон нест мекунад. барои ҳама қадар ман аввали мутахассиса ёфтаму, профессионала мутахассиса қати ҳамин гап занон кардам. Не ки вай команда ин ба додам барои роҳбарӣ карданаш. арзонтар фуромад. ана ино кард. барои ҳамон шумо агар хоҳед ки ҳамин хел бизнесмен бошед, ранги ман сохтани шавед, ҳамин гуфтагиҳо мана ба назар гиред, даромади хуб мегиред иншоалло. вай мутахассис сохта тият шумо ба. он хеле не ки фикр накуне ки ман худам месозам, ҷиянама мебиёрам ваша мекунам, сваркаша мекунам, тағома мебиёрам, печкаша месозад, ман худам слафана задам метом. ин кора накунед ки ҳаме пули морнагитон вайрон шуда, расход шуда мебуравад. ин кора кадом одам дуруст кардан метон? ҳамон одаме ки 1-та, 2-та, 10-та, 20-та, 30-та кардаги ай вай метонад кардан. ана диққат. барои ҳамон худатон насозед. ина бояд ки профессионал созад. ранге ки ҳамин хонаи бисёре ошёна мутахассис бояд, инженер бояд созад, строитель бояд созад, сохтмончӣ бояд созад. инам ҳамин хел. шумо худатон бояд ин кора накунед. худатон кардед, шамол ба ё ягон вай ба ураган ба мешиканад, меафтад, пулатон нест мешавад. даромад гирифтан наметавонед. ё ки зимистон ба котелнитон кор намекунад, ягон мушкил ба мо мехӯред, ҳамин меҳнати яксолӣ кардагитон барбод мерад. анакун бо як чизи асосӣ чизе ки мехоҳам ки гум дар бораи ин бизнес барои шумо, ин бизнес ҳамин хубиш ҳамин ки ман шумо гуфтам ки аз 2 то 4 гектара кунед, барои шумо ҳамчун бизнесмен ин выгодна. агар ки аз 2 то 4 гектар натавонед кардан бизнесмен бошед, 1 гектар мекунам гӯед, ин қадар выгоди калон гирифтан наметавонед. барои мо аз 2 то 4 гектар кунед беҳтар. ин муддат ба чӣ кор кардан дар кор? 3 каса 4 каса шудан дар кор, 4 гектар кардан дар кор. арзон мефурад. барои чӣ арзон мефурад? нигоҳ кунед. ман соли гузашта 1 гектар ба ҳам ҳамин аз 3 тонн то 7 тонна кумур месохтем дар як шаб. анакун вай рӯз ман Ӯзбекистон будам, ҳамон бачаҳое ки дар Ӯзбекистон дидам, дар 2 гектар вайҳо ҳам ҳамин қадар сӯзишворӣ месӯзад. вақте ки шумо 2 гектар ба ҳамин сӯзишвория месӯзонед, расход кам. теплица ман ҳамин хел сохтагам гармхона ки инҷи ба котелни, бо инҷиш ба ман мехоҳам ки уже созам, ман инҷош ба уже сохтам мегирам ман. хубаташ ба ҳамин котелни 4 гектара таъмин карда метод ман ба. барои ҳамон ман ин котели аввал ҳамин хел кардага ки камаш ба 2 гектар, ақаллан 4 гектара таъмин кунад гарми қатӣ. барои ҳамон 1 гектар шумо ба даромади хуб додан наметавонад. агар бизнесмен бошеду ина чашми бизнес қатӣ нигаҳ мекунам гӯед, 4 гектар кардан гиред, натарсед. як кас худатон бошед, пулатон нарасад, 2 кас 3 кас шуда якҷо шуда кардан гиред.